дар این нишондан мо аз тори ин биягомусро рехтем. ҳар сол дар ин муддати кӯтоҳ картошка инқадар пояш ғафз қадаш дароз намешуд. имсол ба биягомус кардем. Картошка беҳтарин картошка шудааст. ҳоли бо ҳосилша мебинем ва ба шумо навор мекунем. ҳоли бо дар ҳамин ҷо биягомусро мерезем ва ҷӯяк мекашем ба бари картошкаҳо ва дар ин чиндани картошка боз навор мекунем. ҳосилашро мебинем. бародаро мо ҳамин бодирингҳоро дар кӯлокҳо бо биягомус шинонидем ва ҳоло боша дар замин кучонида истодаем. бародаро бодиринг уже 4 барга шидагиай. бародаро ин дарахти павлония мебошад. ин 2 солааш мебошад ки мо соли якум инро буридем ва ин дуюмсолинааш мебошад ки аз вехаш 1 то баробар. бародаро ҳозир боз дигарҳояшро ба шумо нишон медиҳем. бародаро ин маҳсулотҳо ҳамааш бо биягомус кардагӣ аст. ҳамин парвардаҳое ки мебинед қариб 2-3 ваҷабӣ шудаанд бо биягомус. бародаро ин ҳамон павлониҳое мебошад ки дар стаканчик шинонидем. бародаро ана ҳамиҳо ҳамааш павлония мебошад. кадоме ки хоҳишманд бошад марҳамат дар комментария якум номерда навиштагиай номеро занг мезанед. дарҳол кори шумо ҳал мешавад. бародаро ин ҳамон кирмакҳои калифорния мебошанд ки биягомус истеҳсол мекунанд. ин кирмакҳо ҳамон кирмакҳо ҳастанд. инаи тухмаш аст. аз ҳамин як тухмаш то 10-12 кирмак баромада метавонад. ин кирмакҳо бисёртар дар шаб фаъолият мекунанд, дар вақти торикӣ. ин дарахт ҳамон дарахте мебошад ки 1 ҳафта пеш наворашро ба шумо нишон дода будем. қариб 1.5-2 ваҷаби дигар қадаш баланд шудааст. ин бародаро дарахти павлонияш ҳамин мебошад. дар 1 ҳафта бинед чӣ хел результат дод.